Салому алейкум, тамошобинони иззатманд. Ман Ганиев Шерхон бо ҳамроҳи шумо дар рубрикаи топ 7 ҳафта тамошо кунед ва ҳаловат бибаред. Дар нақшҳои асосӣ Акай Ашур, Хутики Харибат, Камерон Диаз яъне Янгай Ашурмо, Пешаки Бутидор ва онаи ишкай ишхуёзна дар канали Ҳамаматенчай. Подписаться Касагера. Брашка заебашидам дар ғарби. Бо чӣ ноид мекунӣ? Гиш намондаи чӣ? Нашо бара ҳам қафолиса қуртов бизанем пабланд кишнаги да мурдам. Қуртои гӯшти бошава тенҷай. Қуртои гӯшти пабла. Ролта настай қалам бихрем. Рафтем бизанем ролт. Дар ҳафтум ҷои топ 7 ҳафтаи мо Шон МС бо баъди ғамум нате. غمم نته به اورم تقدیری غریب دارم غمم نته به اورم یک دلی مایب دارم تانه خرسک جانم ای دلی عاشق دلی غریبی ما تا وقتی خندیدن از این قیس یادی ها چه داره ایسی یادیت بیتان جاگای مای باری خانه آبادیت ما حیران ماندم رنگی در بینی گردابی دریا تو میگوی بس کار که او چه میگه تز بیا. Дар шашум ҷои топ 7 ҳафтаи мо Баха 84 бо таронаи Бетне. Очки айвон кредит костюми сафеда танам рафтестам ба сарта прическа духича жвачка ҳама как надо туфли казачок наскиёи модни тотаи баҷила магизала меша магар ягон кас гап дод галҷира форамаи фасл кирдаи чаканда танатай гарени форами бачаи оддиям ту принцессаи май зада бари ман боши шаҳри вайрон метова ранги Майами так что пуртад нака галҷи ту келани аями мега хелтов шаҳри танҳо гирбоди эҳсос то метаморам дар фикри ту шаби танҳо хирсанда дил ки тура дорам агар ту бе ман наметонӣ марам бетуне агар ту набошӣ дунё надорам ане Ашурҷон набету наметонам Марам бету наметонам Ашурмо. Чигаракима. Ба чӯ чатасмачой бехатарира маҳкам кунен. Дар панҷум ҷои топ 7 ҳафтаи мо Райдер Шахер. Наҷм ба гӯш матаётам гӯшта багете гӯшки меши хомӯш овознам ро рӯшки нахери мӯшта акуна матата сения беурот намешава такшту қабул ку тата овозуи мара да гӯшёд кардан клей ки те бенҷақи плей фамедид пацан терара прегуфтанам бешава нея те дори медалай реп не папса то хурдак план то хурд ба план мерем па план ятам па план мора ишка зада наметона даре батл баро ки оқилан ҳаёт хандовар ҳаёт дардовар ярӯз ё ярӯз гадо ягон кас модар зо таваллуд нашиде репер гуфти гапо гуфти кампот ишқ муву бара масалан орам терам деламай хедам пирай ранги ту пирай амратам ранги хедат вори қилай овозуи бити бас мара мекунам маски бизанам даста номуси ту пидр ба хона небеманите апетитом грех апетитом вау Хутик чӣ кесиҷа? ва онаи омадем шумо чӣ хеле сазен тенҷин репи нави Райдер шагушка ди тенҷи бада бия бачоқат кунам чӣ хели дига брат янга чӣ хели ҳама тен буд и татуи мараби чӣ хела сағира даиҷа реп буш кеси кайф кеси Baby, it's 3 a.m. Had you on my mind, and it's not the first time we've gone through this.
байни мава ту да чизе мешид ба хуиши ту бад рӯзои як ҷо будан монда китфам болишти ту ба ту холӣ мекарди дилта ма оби дидата хоқ ма тайёр будум ама корда ки ту бигарди шод инстаграм мехоҳӣ кишо прогулка мехоҳӣ бира телефон занитай майли дугона диёд кадай тира чӣ коре дилиш мехост иҷозат буд барои кадан то рӯзи ғалтиданай сумкаш диим симкарта иҷони мара дилиш соф ранги об набуда иҷони ма телефониш киштаги барвақт хоб набуда телефон гирён буда симкарта алиш мешидай хоби хиш барои ма навбати дигариш мешидай мао тира киши носка даги ҷо буд кай намеёрам ба ёд ту актрисаи зури дори зеби оскар қатъи ту намешава истода як ҳаёт тира да сарат ба ҷои дарс фикри лофтай ба ҷои дил дуд мағзи сарат поёнтаре нофтай бағали мадата ирӯз чандумай ту дори зеби зан будана сама падумай чӣ ба ҳама ишқу ошқӣ дуро ман не ха пирхари ахмақ ту бояд тоқат кунӣ ишқ и чизи бозича нест бадро ягон бекар инстаграма майли оли рисата мекунам тамни безор кадӣ ман инам халифиё нареёфтум қабла Music Awards. Production of the Honey. Рэп да гӯш, рэп да тай пӯст маъқулат нестам дай пӯст рэп мада зиндагӣ ман мада рай рӯст ҳо дӯсти хуба неги гани дӯст баъди чанд қаи мусиқи замонавиреда мегирӣ гӯш ба тира мегирӣ монанди бо датори бит тайёр мекунӣ гӯш мешаи мадҳуш мефаҳми аҳволи моро ба мебинӣ ки чӣ инами овозо мероя берене ватан усуда мекунад We don't smoke and ride We day whole night, we doing rap time Get a baby, give a track to your house for the free That's why you may be acting a bit like a weed We day whole night, we don't smoke and ride We day whole night, we doing rap time Get a baby, give a track to your house for the free That's why you may be acting a bit like a weed эҳе нахезен алло ҷотонда бишинен ҳаминам клипи стёпара дидам ошхӯресад ганда ошин фурдеса пирхор чӣ кес деҷа хедафшаи ҷитористо не отаҷон и хари хуба хари чӯи май ҳо маништяги баду мусафед я ошин биёрен официант ҳар саҳар ту дастам пайдо мешай мисли рӯзи нав байни мо голливуд кино дадама кайф ма барои ту вино Шел пода педалай да навигатор адреси асалай попрочай галео местам ба сарта ты аруси май то моҳи марта ты шава сири май ма босам тыралова ҳова бачени носам бе ягон проблем сухани ма қонун ба ақлем кунестем лайлева маҷнун навад башаст навад фигура гарянаки қатитум дура ай сомони то шомансура байни мора неочин дурай дура мара мебара бӯи шанел ба номи мада гардад ҳамел сурати мада телет панел марам ҳам ту не надоруми тарифел HM Records фарзанди кӯҳои баланд ба мо намезеба пастӣ овоз бурор баландам ватан даки ҷое ки ҳастӣ баҳри ватан ҷонатана фидо ки ба номусу нанго бурура пайдо кӣ да майдони набард парчама бардор то вақте датан неҷӯша хун тани ма сипар душман сар нагун ҷон метам бари ҳар ба ҷаб хокат ҷон метам бари қатраи оби покат мо ҳози озод гарчи дидем азоб тинҷиву субот дагӯш садои азон иншолло ай пешай рӯзои беҳтарин ватан биҳиште дар замин васи ту ватан модар аз шавқам афонем аз дидаву дил бетар имрӯз туро дорем
Себ ватани мой гул богдило рой пурзуртаво ной машур ба дунёи васе ту ватан модар аз шавқам афонем аз дидаму дил бетар имрӯз туро дорем себ ватани мой гул богдило рой пурзуртаво ной машур ба дунёи Опа, пшактыкжо, бара. Подписчикора қалай ма хидам ҷамъ мекунам. Подписаться кунин, лайк монин, барои чӣ ма коҳишрум. Мо подписаться мекунем, лайк менем, ма комментария менависем.